ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 17 ноябри соли 2021 1000 рубл 155 сомониву 50 дирам, $100 1129 сомониву 77 дирам. дар имрӯзанавормон 17 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. ва дӯстони азиз, диққат, арзонтарин хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 77 000 сомонӣ дар имрӯзанавормон ҳастай. барои ҳамин пеш аз саршавии навор як лайки бародаронара барои меҳнатомон монен. ҳатман дар каналмон подписатсия кунед, то ки аз видеоҳои нав бохабар бошед ва навора то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хубро аз даст надиҳед. ва дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар корае. бисёри бад гап намезанем, рафтем. пеш аз саршавии навор дӯстони азиз, як эълон ҳаст. аппарати собунбурории хозяйственӣ дар як рӯз зиёда аз 5000 дона собун истеҳсол мекунад. аппарати хуб аст, кадоме дар ҳамин соҳа боша, сушилкаш дар давоми 2-3 соат сушид мекунад, ки дар Тоҷикистон шояд набоша аппарате ки дар ҳамқа вақти тез сушид бекунад. соҳибош ҳамира харидан, овардан қатӣ раҳуруш, қатӣ растамошкаш, ҳама коғазу қаламаш қатӣ қариб $12000 ғалтидагиай. ҳозир боша як проблема пеш омад, ҳамагӣ як моҳ кор кардагиянд, не ки проблема баромадагиай. барои ҳамин заруранд ки фурӯшанаш бо нархи арзон, ҳамагӣ 65 000 сомонӣ, бо барои харидории конкретни савдоам мешавад. айни ҳол аппарат дар шаҳри Ҳисор, дар даромади шаҳри Ҳисор истодагиай. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибош дар рӯи экране, рақамҳои Тоҷикистон ва Россия WhatsApp доранд. рақамҳои Тоҷикистон дӯстони азиз, агар яке кор накуна, номерои WhatsAppаш ҳатман кор мекунад. номерои Россия бошад, ҳама вақт WhatsApp любое время кор мекунад. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед. мо боша навора сар мекунем. бениҳоят навори хуб омадагиай дӯстони азиз, ҳатман махқултон мешавад, то охира тамошо кунед. марҳамат дӯстони азиз, арзонтарин хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 20 шонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад, коробка, худи доми 20 этажа ҳаст дӯстони азиз, ва лаби роҳи калон мебошад. ягон мошинам боша алиш мешавад. рақамҳои соҳибош дар рӯи экрана, имо WhatsApp, Viber ҳастак. хона ҷойгир аст дар Зарафшон, анехтараш дар Зарнисор дӯстони азиз, рӯ парои посольствои Америка. нархи хона ҳамагӣ 77 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. ва ин хона айни ҳол арзонтарин хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. бакраи нимере дар канали мо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар, як хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 8 шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. соҳибош мегӯяд ки хона тоза ҳаст, алиш намешавад, срочно фурӯхта мешавад. бо нархи 150 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Орион, пештара Хуррамзамин. 4 дар хона, коридор, веранд, подвал, баня дар дарун бо термикс мебошад. замин 6 сотиқ мебошад дӯстони азиз. ошхона, кухнӣ, анҷомхона, оғил дорад. дарвозаам дорад, гирдуш маҳкам. об ва насосам ҳаст, свет ҳуҷҷат дорад. нархаш 237 000 сомонӣ, арзон мешавад. рақамҳои соҳибош дар рӯи экранай. рақамҳои Тоҷикистон имо доранд, рақамҳои Россия бошад WhatsApp. ва боз дӯстони азиз, ду баня мебошад, дар берун ҳаст, дар даруни хонаам ҳаст. замини фурӯшӣ дар шаҳри Леваканд, пештара Сарбанд, деҳаи Вахшипоён, Калисобод ном меганша. 6 сотиқ замин, гирди замин нимаш маҳкамай, фундаменти баракош ҳастай, мактаби замонавӣ, балнисаи нав дар наздикишай, наздикиҳои аэропорти Бохтарда, яъне Қурғонтепа.
масъалаи ҳуҷҷатҳош дар номро занг занед, маслиҳат мекунем, мегӯяд соҳибаш. Нархи замин 95 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Рақамҳои 919 919 918 WhatsApp, имо доранд. Марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. худи дом 12 этажа мебошад. рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон ҷойгир аст. хона коробкаҳа, яъне беремонд. туалет, ҳаммом, кухнӣ алоҳида кардагӣ, тирезаҳои балконаш часпондагӣ. дар таи дом супермаркети нок мебошад. дом як тарафаш буд шудагӣ, одамо зиндагӣ доранд, як тарафи дигараш и блоке ки хона ҷойгир аст, фасадаш мондагӣ. то соли нав бояд супоранд шавад. нархи хона 270 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. балкон қатъи залу спални якҷоя кардагӣ мешавад ки балкона отдел накунӣ, мобайнша перегородка кунӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Қадриддин Ғиёсов, деҳаи Навдӣ. 24 сотиқ замин мебошад. роҳи асфальт дорад. хона барои ду оила 100% мешавад. дарахтони мевадиҳанда дорад. обши 5 дар хона, 3 дар хона ҳаммом, газхона, амбархона, дегдонхона тайёрай, боз ду этажа оғул каҳдон аст ва боз ду хонаи дигар, як ҳаммом, як калидор, подвал, болош пӯшондагӣ нест. нархи хона 450 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. срочна фурӯшӣ мебошад. аз ду тараф об дорад, дута дарвоза. марҳамат дӯстони азиз, обаш паста, яъне аз ду тараф обам ҳаст. барои ду оила чӣ хеле ки гуфтем мешавад. нархаш 450 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране, рақамҳои 2364 WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, Сурочна, ҷамоати Бозорбои Бурунов, деҳаи Сарчашма. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, як калидор ва ду подвали дигар. ремонташ коробка, як хонаш тайёрай, дигари хонаҳо шкатур кардагиай. свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкамай. алишам мешавад ба квартира дар шаҳри Ваҳдат. нархаш бошад 250 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои 2398 имо WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар қалъаи Ҳисор, шаҳри Ҳисор. 5.5 сотиқ замин, 5 дар хона, як веранд дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи дӯстони азиз. рақамҳои Тоҷикистон фақат WhatsApp-шон кор мекунад, занг зада намешавад. рақамҳои Россия бошад 100% кор мекунанд. дар пеши хона мактаб, духтурхона, идораи ҷамоат ҳаст. обаш постоянӣ мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад. боз пеши хонада 1.5 сотиқ замин дорад. дар 9 километри шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансурда дохил мешавад. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 227 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка дар 18 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. сари роҳ қафои Насибада. нархаш 185 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, се хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва соҳибаш духонагара се хонага кардагиай. лифти домам кор мекунад.
нархаш 270 000 сомонӣ дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. соҳибуш эҳтиромона хоҳиш мекунад ки фақат харидорҳои конкретни занг зананд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз кӯчаи Навбаҳор Гипразем хоҳиш кардан марҳамат ду хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 9 ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва айни ҳол шкатурка ва монтажш кардагиай тамом. нархаш 230 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. дар шаҳри Душанбе, Гипразем, кӯчаи Навбаҳор. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Корғонтепа, ду хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, ремонти нав назди прокуратураи вилоятӣ доми Узӣ меган. ремонт навкардагӣ полош паркета, чизе ки дар расм ҳаст ҳамаш меистад. нархаш 250 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад, бо шароитҳои замонавӣ таъмин аст. дар кӯчаи Борбад 15А қарор аст. нархаш 220 000 сомонӣ. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки диден, хонаи пештара ду хонага 250 000 буд, иш як хонага 220 000 сомонӣ. одамое ки шаҳри Бохтара хуб мефаҳманд, илтимос дар комментария нависен ҷои кадомиш хубтарай ва барои чӣ именно ҳамин хона нархаш қадар баланд мебошад нисбати хонаи пештара. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар навори пештара аз жилмассив якта хона пешкаш кардем ва гуфтем ки дуюм варианти ҳамин хона ҳаст ки ремонти хуб дорад. марҳамат, ду хонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва ҳама техникашам навай, трубаҳошам навай, проводкаи свет нав, даро, термекс, сантехника, люстрош нав, городское отопление дорад, батареёшам навай, ойнаҳош пластика нав, полуш ламинат, дар наздикиш поликлиника, мактаб, детский сад, бозорча ва ғайра. медароеву зиндагӣ мекунӣ. ва фикрам яке аз ягона минуси ҳамин хона квадратураш мебошад 36 квадрат барои ду хонага камай. дӯстони азиз, нархаш 275 000 сомонӣ дар жилмассив, лекин хай ремонташ хуб мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ду хонага бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка дар маркази шаҳри Ҳисор, дар центри Ҳисор ҷойгир аст, барбабари универмаги Ҳисор. дом тайёрай, ремонт мекунӣ, зиндагиро сар мекунӣ, беҳтарин дом савдо мешавад, беҳуда занг назанед илтимос, мегӯяд соҳибуш. нархи хона 225 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муминобод, 20 сотиқ замин, 3 дархона, веранд, нонхона, оғил. хонаҳо ремонт доранд, лекин мутаассифона суратҳои дарунаш нест. дар деҳаи Дӯстӣ собиқ Сарси Булоғда ҷойгир аст. харидори аниқ занг зана, маслиҳат мекунем. нархаш 110 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. умедворем ки навормон ва каналмон ба шумо писанд омад. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.